суруд муфталаби бародарои безам. ушкмара эҷура маслиҳат метумтира хоҳи бойба чашидан бо ма Россия бира. Набудум як берӯзӣ, надоштам ризқи рӯзӣ, пеши кор буд сияҳ то рафтани Россия. Илму амалым кардан, қариб касалым кардан, ахир рафтам раҳи дур, чашми душман шава кур. Хуршидаи история, зиндагӣ дар Россия, росту дурӯға гуфтуме дили урӯса ёфтум. Дар хонаи хазаин ҷои хоб шидай таин, спес марди корие нестай вақти сархорӣ. $500 сефи пул дар таги сар, очама кардум хабар соз куне хонаву дар. Дар як сол одам шидум, аз кӯчаҳо ҷам шидум, аз ҷаври кори сахтае худранги вандам шидум. Какнада арӯс ёфтум сарбанда, насибо шаме харме якта мошини лада. Як рӯз кардум телефон, гуфтуме очаи ҷон, бо тоқа дилгир шидуме, яъне ма зангир шидум. Гуфт мо тайёрем, ай ҳолат хабар дорем, ба духтари холатае насиб хостгорӣ мерем. яке кадом андеша, намегирум ахеша, оча бугӣ ай қишлоқе якта духтари пеша. Арӯс ёфтан, хоки доллара бехтан, тӯй гузашт дар ресторан, ном ба номи Россиян. Шукрбой ба чашидум, соҳиби да чашидум, баъди як сол ҷураҷоне отаи ба чашидум. хонаи обод, падару модарам шод, халқи тоҷик зинда бод, Россия поянда буд. шукронаи хонаи ободе, падару модарам шод, халқи тоҷик зинда бод.